духтарои азиз, инҷо ман прогулка баромадам ҳамроҳи келинам ва наберам. тобистонам ана ҳаминҷа прогулка меомадем. назди хонашон ба ҳамин хел парк ҳаст духтаро. парки вай природный. беҳад манзараи зебо дорад. тобистон баям беҳад манзараи хуб дорад. тобистон баям якчанд маротиба омада ҳаминҷа видео кардаги будам, ба хотиратон бошад. ина бинед ҳамин хел дарахтзор аҷоиб мини ҷангал. ҳамин хел духтарои азиз, дар ҳамин табиати зебо, дар ҳамин ҳавои тозаю гуворо шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи атомӣ даъват менамоям духтаро. онҳое ки намедонанд, ман тӯли 6 моҳ аст ки дар ин ширкат кор ва фаъолият мекунам. айни замон дар ранги мастер продаж ҳастам духтаро. марҳамат, бо ман ҳамкорӣ кунед. ширкати атомӣ духтаро ширкати беҳад хуб аст. барои чӣ? барои он ки харидҳои ҳармоҳа надорад, балҳои шахсии шумо намесӯзад ва шумо дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед ва мумкин суол медиҳед ки агар мо дар 6 моҳ як маротиба харид кунем, баъд чӣ гуна мо ба маош мебароем? духтаро, шумо бо тариқи муаррифӣ кардани маҳсулоти ширкати атомӣ ба маош мебароед. ана зебогие бинед духтаро. ва барои ба маош баромадан духтаро шумо бояд чӣ кор кунед? шумо бояд команда сохта бо духтарои командатон кор кунед. агар товарооборот дошта бошед, марҳамат, товарооборот мекунед. ҳамаи нозукиҳои кора вақте ки шумо ба ватсапи ман менависед, боз маълумоти кофӣ, маълумоти муфид медиҳед. духтаро ҳамин парка дар байни 3 моҳ сохтанд. ана ҳаминҷа ҳамин хел дарошка надошт духтарои азиз. полностью дарахтзор буд, ба пурраги дарахт буд, дарахтҳои ара карданд. ана ҳамин хел парки як зебо сохтанд. зимистони ҳақиқӣ фаро гирифт шаҳри моя. баъд тамошобинони гиромӣ нависед ки кадом контент барои шумо ҷолиб аст. эфир кунам бисёртар, пухту паст кунам ё ки дар ҳамин хел ҳавои тоза барои шумо навор кунам. нависед духтарои азиз. ман ҷавобҳои шумои интизор ҳастам. ман ҳамчун модар дар бораи саломатии фарзандонам ғамхорӣ мекунам ва барои онҳо иловаҳои дурусти биологиро интихоб кардам. омега 3 яъне омега 3 ба майна ва биниш таъсири хеле хуб дорад ва ман фикр мекунам калиди саломатӣ иловаҳои дуруст аст. интихоби ман иловаҳои биологии ширкати атомӣ гардид. воқеан ҳам ин иловаҳо ба варзиш ва таҳсил таъсири хеле мусбит доранд. шумо низ метавонед маҳсулотҳои босифатро ба даст оред ва ҳам бо мо ҳамкорӣ кунед. пас ба рақамҳои рӯи экран. имрӯз бошад духтаро дар хонаи Рустаму Соҷида меҳмондорӣ. дарам қатъии зани додарам меҳмонӣ мебиёд. ба ҳамин хотир мо дастархонро рустем. самбусаҳо дар духовкаи нав ана ҳамин гуна шуданд. намуди зоҳирияш он қадар набошадам, лекин бо лаззат. инҷа тайёрӣ барои қурутоб. меҳмонҳо хоҳиш карданд ки қурутоб омода кунем. инҷа Соҷида чаккае тайёр кардааст. чакка да Соҷида? ин мясада пожарила. ҳавои мо имрӯз беҳад ҳавои нағз. Масло растапливается, да? Угу.
аввал фатира гарм мекунӣ соҷида? منم غریب مسافر غمی تو میکندم که بماندم من تنی تنها در این وای رانه دلگیر بماندم من تنی تنها Куриная мясо, да? Да. Гуш не могут. Индейка. Индейка? Там тогда гуш нам его картем. Барой была зачна наш. Иду, сейчас мы это. Круток делаем. Ой, ничего. Все. Ну, ты тоже сколько... Ой. Шут. духтаро хуштомани золим барои ревизия омадагӣ. саволҳои зиёд буд оиди коляскаи амина. Коляскаро аз яндекс маркет заказ кардем. беҳад қулай будааст. ана ҳамин гуна кнопка дорад. баъди прогулка кнопкаҳое зер мекунем, баллонҳое мегирем, мешӯем ва дар даруни хона ҳам истифода мебарем. ассалому алайкум тамошобинони азиз. ана имрӯз аввалин барфи мо борид. имрӯз 5 ноябр ва якумин бор ҳамин хел барф борид. ҳамаатона ба якум рӯзи барфӣ табрик мекунам. илоҳим зимистони тинҷӣ шавад барои ҳамаамон. духтаро инҷо ман нони кадугӣ омода карда истодам. барои мо орди гандумӣ лозим аст. кабути, пиёзи кабут ман илова кардам. равғани зард камтарак илова кардам. камтар равғани растанӣ илова мекунам. ва орди гречневый ним пачка. орди кукурузный беҳад нонои болаззат мебиёд. ана мин гуна хамира мешӯрем ва камтарак дрожжа илова кардам. дрожжая дар дохили орд илова мекунед. ва ҳозир камтар равғани растаниам илова мекунем. намак албатта. ва ана ҳамин гуна хамира мешӯрем. ана духтаро хамир ана ҳамин гуна мешавад. хамири нони кадугӣ. инҷо чӣ хеле ки гуфтам 3 намуд орд ҳаст. кукурузный, гречневый ва гандумӣ. як ним соат меистад хамир. баъд нона формировать мекунем. духтаро мо он қадар агароти калон надорем. бо вуҷуди он ман ана ҳамин гуна кадуҳоро мекорам ва ҳосили хуб мегирам ҳар сол. инҷа ман нони кадугӣ формировать карда истодам. хамири ман камтар сахт буд, лекин бояд сахттар бошад хамир. баъдан уже каду об ҷудо мекунад духтаро, сок ҷудо мекунад. ина духтаро дидед хамир
консистенсияи хамир бояд ана ҳамин гуна бошад. хамира камтар сахттар мешӯрем, то ки ноно баъд уже мулоим мешавад. хеле ки гуфтам каду соғ ҷудо мекунад. ина беҳад болаззат мешавад, равғанӣ аҷоибот мешавад. барои он ки нонпаркати анамҷаш бардошта мешавад. Я не умею хоть в шахматы, но я буду типа я умею. Типа я такой крутой. Давай, заново, давай в шахматы. Давай. А рубить в шахматах вот так ведь надо, да? Так? А как? Наискосок. Наискосок, типа вот так? Вот так, например. Все, ты так срубил, и, например, вот так. Ну понял, все. А вот смотри, вот эта фишка, она может вот так вот ходить, и может, например, на этой полосе кого-то найдет, так срубит, или либо вот так. Ты можешь вот так вот сходить, а Давай. а лошадь ходит только раз, два, три, вот так вот, только вот эти. Вот такой вот выходит сюда. Давай, все. Первая я. И вот так вот. Да все, давай. Цепочка. Я все. Их удобно Сходила. и вешать, и снимать. Теперь я. Из цветов. инҷо бошад Ҳасан Ҳусейн аз тренировка гирифта хона рафта истодаем. влоги имрӯзаи мо ҳам дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, ташаккури зиёд ки влогҳои моро тамошо мекунед, лайк мемонед, дастгирӣ мекунед. ба ҳаматон ҷаҳони сипос. саломат бошед, сарбаланд бошед. то наворҳои оянда. И пойти в школу. Ну, чтобы отдохнуть, да, чтобы перед... Завтра мы не пойдем, получается, в школу? Потому что послезавтра отдохнем. Да, мы должны отдохнуть. Пойти на пробег. На тренировке все так делают.